الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا خليل الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى این حلقه 44 از آموزش کلمة التوحید است. کلمة التوحید، کلمة الطیبه، کلمة النجات، کلمة الصدق والإخلاص، آنی که لا اله الا الله محمد رسول الله، نیست معبود برحق بجز الله و محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم می باشد. و در این حلقه باذن الله ما به شرح و توضیح شرط دیگر صحت لا اله الا الله خواهیم پرداخت و الله را حمد و ثنا و شکر و ستایش می نماییم که به ما بندگانش توفیق داد تا به شرح و توضیح چهارمین شرط لا اله الا الله بپردازیم. و در حقیقت این شرط هم شرط صحت لا اله الا الله است. و وقتی که این شرط هم اصلش نابود میگردد یا بالکل از انسان نابود میگردد، لا اله الا اللهش به انسان نه در این دنیا و آخرت منفعت نخواهد بخشید. شیخ سلیمان ابن حمدان رحمه الله میگویند: ورابعها الإخلاص فاعلم وضده هو الشرك بالمعبود في كل مقصد، وإخلاص أنواع العبادة كلها، كذا النفي للشرك المفند والند، كما أمر الله الكريم نبيه بسورة تنزيل الكتاب الممجد. شرط صحت لا اله الا الله چهارمینش این اخلاص است. چهارمین شرط صحت لا اله الا الله اخلاص است. بدان که ضد اخلاص این شرک است. شرک آوردن به معبود یگانه الله رب العزة و الجلال در همه مقصد هاست. در کدام قصد و در کدام نیت به پهلوی الله چیزی را برابر کردن، به الله چیزی را برابر کردن، این شرک است. و اخلاص این نمودهای تمام عبادت را در بر میگیرد و در تمام عبادت وجود باید داشته باشد. و این چنین نابودی شرک باید در تمام نیت و قصد و اراده و عبادت ها باید وجود داشته باشد. باید تمام عبادت به الله انجام داده شد، چگونه ای که الله امر کرده است به رسولش و نبیش در سوره تنزیل کتاب ممجد، در سوره های قرآنی که الله به محمد صلی الله علیه و سلم نازل نموده است، بیان نموده است که باید در تمام عملها اخلاص به الله وجود داشته باشد و در تمام عملها باید شرک نفی و نابود باشد. پس برادرم و خواهر عزیزم، به تو معلوم گشت که چهارمین شرط صحت لا اله الا الله این الاخلاص است. پس اخلاص چه معنی دارد؟ بارک الله فیکم. هر یک کلمه که شریعت استفاده میبرد، خواه صلات باشد، نماز یعنی، یا صوم روزه باشد، یا زکات باشد، یا حج باشد، یا умра бошад, ё калимаи бидъат бошад, ё тақво, ё калимаи илм ва яқин ва сидқ ва ихлос ва ин шартҳои ла илаҳа иллаллоҳ ё нафю исбот, ҳамааш аз ду ҷиҳат маъно дорад: аз ҷиҳати луғавӣ ва аз ҷиҳати шаръӣ. Мо калимаи ихлосро аз тарафи луғат назар мекунем, ки ихлос дар луғати забони араб чӣ маънӣ дорад. Яъне пеш аз омадани ислом, пеш аз омадани Қуръон, пеш аз омадани Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, арабҳо калимаи ихлосро ба кадом маъно истифода мебурданд? Ва баъд аз омадани шариат, шариат ин калимаи ихлосро дар масоили шаръӣ ба кадом маъно истифода мебарад? Бояд инсон бидонад, чаро ки ин маъно аз ҳамдигар фарқ дорад. Одатан уламо мегӯянд, маънои луғавии калимаҳое ки дар шариат истифода шудааст, маънои луғавиаш умум аст ва маънои шаръие ки дар шариат истифода бурдагӣ аст хусус аст, хос аст. Чӣ гунае ки уламо баён мекунанд, билмисал яттадиҳу лмақол, бо мисол овардан суҳбат возеҳ карда ва равшан карда мешавад. Пас ихлос дар луғат аз хулус, аз холисият гирифта шудагӣ ҳаст. Хулус яъне холисият, холис шудан, маънояш сафо, покӣ, тозагӣ ва ҷудо шудани як чизи пок ё як чиз аз чизи дигар, тамайюзу фарқгузорӣ, ки уламо инро мегӯянд сафо, тақния ё танқия, аттаҳзиб ва мухолата нашудани чизе ба чизи дигар, омехта нашудани чизе. Бубинед, сафову покию ҳамаи ин маънои ихлос дар луғат аст ва ба ҳамин маъно дар Қуръон ҳам оят омада аст, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд: аъузу биллаҳи мин ашшайтони рраҷим, халасу наҷия, ай инфараду ва тамайязу ани лмухолата. Халасу наҷия маънояш ин аст, ки Аллоҳ дар ин ҷо хабар медиҳад, ки яъне инфираду, ягона шуданд ва ҷудо шуданд ва мухолата накарданд, яъне омехта нашуданд. Ё ки дар ояти дигар мегӯяд Аллоҳ: лабанан холиса, лабани холис. Одатан дар ҷаннат ширҳои холис аст. Чӣ гуна ширҳои холис? Яъне шире ки ба як чизи дигар омехта нашудааст, шири тоза. Холисатун лизукурина, фақат танҳо барои мардҳо. Ва ин албатта маънои луғавии ихлос буд, ки дар Қуръон ҳам истифода шудааст. Аммо калимаи ихлос дар шариат чӣ маънӣ дорад? Уламо мегӯянд: қасдуллоҳи ваҳдаҳу билъамали ваттоати ва ироодати ваҷҳи ва иродату ваҷҳиҳи билъибад. Ягона Аллоҳро дар амал ва дар тоат ва дар ибодат қасд намудан ва ба хотири ваҷҳи Аллоҳ амалро анҷом додан. Анамин ихлос дар шариат аст. Ва алла яқаа қоилуҳа фи ширк, ва ҳамчунин гӯяндаи ихлос ё гӯяндаи калимаи ла илаҳа иллаллоҳ набояд ба ширк воқеъ бишавад. Анамин маънои ихлос аст. Пас мо аз ин ду маънои калимаи ихлос, маънои луғавиаш ва маънои шаръияш, кадомашро дар назар дорем? Дар ла илаҳа иллаллоҳ, дар шарҳи тавзеҳи ла илаҳа иллаллоҳ, дар сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ, кадоме аз ин ду маъно матлуб аст? Маънои шаръиян, шаръӣ, яъне касе ки ла илаҳа иллаллоҳ мегӯяд ё ки дигар амалҳои исломиро анҷом медиҳад ё ки тоати Аллоҳро анҷом медиҳад ва тамоми ибодатро ки анҷом медиҳад, бояд аз анҷоми ин амалҳо фақат ва фақат қасдаш Аллоҳ ягона бояд бошад. нияташ танҳо Аллоҳ бошад ва ба хотири иродаи ваҷҳи Аллоҳ Раббул-Иззати вал-Ҷалол танҳо ба Аллоҳ ин амалро анҷом медиҳад ва ба ширк воқеъ нагардад. Хусусан гӯяндаи ла илаҳа иллаллоҳ ба ширк воқеъ нагардад. Анамин ихлос аст. Ва мурод ба ихлос дар қавл ва дар гуфтани ла илаҳа иллаллоҳ ин аст, ки гӯяндаи ла илаҳа иллаллоҳ ба ширк воқеъ нашавад, омехта нашавад. Яъне юхолиту, уламо мегӯянд, маънои ихлосро агар истифода барем, касе ки ла илаҳа иллаллоҳ мегӯяд, дар ла илаҳа иллаллоҳ бояд ихлос дошта бошад. Яъне ла илаҳа иллаллоҳ баъд аз гуфтанаш ба ширк омехта насозад, худашро ба ширк омехта насозад, ба риё омехта насозад. На дар асли дин ва на дар ҷузъиёт ва фаръиёти масоилу аҳкоми дин. Яъне дар ягон қисме аз қисмҳои дин инсон набояд амалашро ба риё омехта кунад ё ки ба ширк омехта кунад. Ҳар дуяш мамнӯъ аст. Балки мусалмон ва муъмин ла илаҳа иллаллоҳро бояд мухлисан бигӯяд ва аз ширк худро дур бигирад ва аз ширк бояд пок бошад. Ва анамин мурод аз калимаи ихлос дар шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ аст. Яъне касе ки ла илаҳа иллаллоҳ мегӯяд, бояд ихлосаш ба вуҷуд омада бошад. Вақте ки ҳамин маъноро ба ҷо наовард, вақте ки ихлосро ба ҳамин маъно иҷро накард, ла илаҳа иллаллоҳ гуфт, нутқ кард, аммо ба ла илаҳа иллаллоҳ ширкро омехта кард. Ла илаҳа иллаллоҳ мегӯяд, амалро анҷом медиҳад, ибодатро анҷом медиҳад, боз тавоф дар қабри авлиёе, боз шитобонд ба назди сеҳру ҷодугарӣ, боз рад кардани оёти Аллоҳ, боз рад кардани аҳкоми Аллоҳ, боз тарк намудани тамоми амалҳои исломӣ, боз тарк намудани намоз ва бозу бозу боз ва омехта кардан ба ширк. Субҳаналлоҳ. Балову мусибатро аз Аллоҳ надонистан, наҷотро аз Аллоҳ надонистан, аз каси дигар донистан, ё ки амалро ба хотири Аллоҳ анҷом надодану риёкорӣ кардан, ин ҳамааш нобудии ихлос аст. Яъне набудани шарти, ба ҷо наовардани шарти сиҳати ла илаҳа иллаллоҳ аст. Вақте ки ихлос нобуд шуд, ба ҷо наовард, пас ла илаҳа иллаллоҳи шумо саҳиҳ нест. Субҳаналлоҳ. Ана маънои ихлос ҳамин аст. Пас заруртарин чиз барои ҳар як фарди мусалмон ин фаҳмидани маънои ихлос аст. Зеро вақте ки маънои ихлосро шумо бояд ва шояд чӣ гунае ки шариат талаб намудааст мефаҳмед, дар ҳамон ҳолат ҳақиқати ихлосро ба ҷо меоваред. Пас бифаҳмед, дарк бикунед, тааммул бикунед, андеша бикунед ва худро ба мезони қавоиди шариат гузоред ва бибинед, ки оё шумо ихлос доред ё надоред. Баракаллоҳу фикум. Пас инчунин ихлос ба дигар ибораҳо ҳам, ба дигар маъноҳо ҳам ё ки ба номҳои дигар ҳам истифода шудааст, ба маънои ин ки дар баъзе ҳолатҳо ихлос ҳамчун ба ибораи ибтиғои ваҷҳиллаҳ, фақат талаби ваҷҳи Аллоҳ, ваҷҳ яъне рӯи Аллоҳ, ба хотири танҳо Аллоҳ, ё ки ихлос ба маънои ният, ихлос ба маънои иродат ё ки қасд ҳам истифода шудааст. Ният ба монанди ҳадисе ки омадааст, иннамал аъмалу бинният, ҳадисе ки имом Бухорӣ ривоят мекунанд ва аз Умар ибн Хаттоб радиаллоҳу анҳу аст, ҳадиси ғариб ва саҳеҳ. Дар ин ҷо гуфта шудааст, ки ҳар оина амалҳо қабулшавиаш вобаста ба ният аст. Ин ҷо ният ба маънои ихлос омадааст, яъне қабулшавии амалҳо вобаста ба ихлоси инсон аст. Агар нияташ, яъне хос ба хотири ихлоси Аллоҳ буд, қабул аст, аммо дар нияташ, дар хосташ иродаи Аллоҳ набуд, хос барои Аллоҳ набуд, ба чизи дигар буд, қабул нест. Ва инчунин дар баъзе ҳолат ибтиғо ба маънои ихлос омадааст. Чӣ хеле ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Аллайл ояти 20 мегӯяд: илла ибтиғоа ваҷҳи раббиҳи л-аъла, магарам касоне ки талаби ваҷҳи Робби бузургашону аълоашонро мекунанд. Ва инчунин Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯянд: инна аллоҳа ҳаррама ала ннари ман қала ла илаҳа иллаллоҳ ябтағи бидалика ваҷҳа аллоҳ. Аллоҳ ҳаром қарор додааст ба оташи дӯзах шахсонеро ки ла илаҳа иллаллоҳро мегӯянд ва мақсад аз гуфтани ла илаҳа иллаллоҳ фақат ибтиғо, яъне хости аз ин калима мехоҳанд танҳо ваҷҳи ва хотири Аллоҳро. Ва инчунин дар баъзе ҳолатҳо ирода, хостан, ирода. Ба маънои инчунин ихлос меояд. Чӣ хеле ки дар сураи Оли Имрон ояти 152 омадааст: минкум ман юриду ддунья ва минкум ман юриду л-охира. Касоне аз шумо иродаи дунё доранд ва касоне аз шумо иродаи охират доранд. Баракаллоҳу фикум. Пас ихлос дар дин бениҳоят маконат ва аҳамият ва дараҷаи бузургеро қоил аст ва манзалаташ ва маконаташ бениҳоят бузург аст, зеро ки ихлос ин рукни дин аст, асоси дин аст, яъне аз ҳама сахттарин ва муҳимтарин чизи дин аст. Ва ягон амале ва ибодате бидуни ихлос қабул нахоҳад шуд. Амали ибодате ки ихлос надорад қабул нест. Чӣ гуне ки дар ин масъала далелҳои зиёде аз Қуръону суннат ба мани шумо расидааст. Ва ихлос ин як ғоятест ва мақсадест ки ба хотири ҳамин тамоми халқу махлуқот халқ шудаанд ва расулон фиристода шудаанд. Ва далел ба ин сухан сухани Аллоҳ Раббул-Иззати вал-Ҷалол дар сураи Байина ояти 5 аст ки Аллоҳ мегӯяд: ва ма умиру илла лияъбудуллоҳа мухлисина лаҳу-ддина ҳунафа. Ман амр накардам шуморо ба ҷуз ин ки маро ягона худамро мухлисона парастиш намоед. Мухлисона лияъбуду ай лиюваҳиду, яъне ягона маро мухлисона бо тавҳид бишносед ва бидонед ки соҳиби дин Аллоҳ аст ва ин дин ва тамоми ин дин, яъне дар инҷо баъзе уламо мегӯянд ҳукм ҳамааш аз ҷониби Аллоҳ аст. Яъне ман, Аллоҳ мегӯяд, шуморо ба ҷуз маро бо тавҳид парастидан ва мухлис, яъне ягона ба хотири ман амалро анҷом додан ва динро, ай амалро, тамоми амалҳоятонро ва тамоми ин аҳкомро аз ман донистан дигар ба дигар чизе амр накардаам. Ва дар ояти дигар дар сураи Зориёт Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар сураи Зориёт ояти 56 мефармояд: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. من خلق نکرده‌ام جنها و انسانها را مگرم به خاطر توحید. ای لیعبدون، چه خیلی که روایت از ابن عباس آورده، ای یوحدون، تا که مرا به توحید بشناسند، تا که موحد باشند. پس معلوم است که عبادت قبول نمی شود و حتی به عبادت نظر کرده نمی شود تا همان زمانی که عبادت با اخلاص نباشد یا که عبادت خالص به خاطر الله یگانه نباشد و با همراهیش توحید وجود نداشته باشد و شرک و خرافات و بدعت از وی نابود نباشد. برای همین است که سلف این امت аз саҳобагон, тобеин ва табаъ тобеин бениҳоят эътинои шадиде, аҳамияти шадиде ба ихлос медоданд ва нафсҳои худро маҷбур мекарданд, тарбия мекарданд ба ихлос, то ки мухлис бошанд. Дар ҳақиқат вақте ки ба сираи салафи ин уммат назар мекунем, мебинем ки худашонро ба ихлос тарбия менамуданд ва эътинои шадиде дар масъалаи ихлос доштанд. Суфёни Саврӣ раҳимаҳуллоҳ мегӯянд: ма алаҷту шайъан ашадда алайя мин ниятӣ лианнаҳа танқалибу алай. Ман аз ниятам дида сахттар чизи дигареро муолиҷа накардаам, зеро ки ҳамин ният ба зидди ман инқилоб мекард ё ки мекунад. Пас инсон бояд худашро муолиҷа бикунад. Инсон худашро бояд ҳамеша дар зери назар дошта бошад ва инсон бояд эътинои бузурге ба ихлос ва нияти худ дошта бошад. Ва имом Аҳмад раҳимаҳуллоҳ мегӯянд: амру нияти шадид. Амри ният, мавзӯи ният бениҳоят сахт аст, оддӣ масъала нест, чаро ки хушбахтию бадбахтӣ аз ҳамин ҷо ба вуқӯъ меояд. Пас ният инҷо ба маънои ихлос аст. Ё ки вақте ки назар ба Қушайрӣ мекунем, мегӯяд: аъаззу шайъин фи дунё ал-ихлос. Азизтарин чиз дар ин дунё ин ихлос аст. Ва Ибну Қайим ал-Ҷавзӣ раҳимаҳуллоҳ дар китоби фавоиди худ зикр мекунанд ва мегӯянд: ла яҷтамиъу ал-ихлосу фи л-қалби ва муҳаббату л-мадҳи ва-th-санаъ ва-т-тамъ фима ъинда н-нас. Дар қалби як инсон ихлос ва муҳаббату дӯстдории мадҳу сано шунидану тамъа кардан аз мардум ҷамъ намешавад. Яъне як инсони муъмину мухлис ҳеҷ гоҳ дар дилаш ҷамъ шуда наметавонад, ки баъд аз ин боз аз мардум сано талаб намояд, муҳаббати мардумро талаб намояд, аз мардум тамъа бикунад, чиз хоста бошад, дар ҳолате ки ихлос дошта бошад. Пас мухлис касест, ки ба хотири Аллоҳ амалро анҷом медиҳад ва аз мардум, сухани мардум, дӯст доштан ё надоштани мардум ё аз мадҳу санои мардум бениёз аст ва инчунин ба мардум ҳеҷ таъмае ҳам надорад, аз мардум ҳеҷ чизе ҳам намехоҳад. Субҳаналлоҳ, ин ҳаёти салаф буд. Тамоми дунё бар зиддат бихезад вақте ки мухлисӣ, парво нахоҳӣ кард. Аммо вақте ки ихлос рафт, ҳамеша мақсади ту санои мардум аст. Мехоҳӣ ки ҳамеша мардум туро сано гӯянд. Вақте ки сано нагуфтанд, хаставу ғамгин хоҳӣ шуд. Пас аз ин ҷо фаҳмида мешавад, ки ихлос маконат ва дараҷа ва бениҳоят як масъалаи бузург аст. Маконат, дараҷааш бениҳоят бузург аст. Пас ихлос ин муродиф ва ҳаммаънои калимаи тавҳид аст. Ихлос ва тавҳид ва инчунин калимаи ифрод ба маънои ягона истифода бурда мешавад. Ва дар шариат вақте ки назар мекунем, ин калимаҳо ва ин лафзҳо якеаш аз дигараш ҳамчун ҷонишин омада аст. Калимаи тавҳид ба маънои ихлос ва ифрод ва калимаи ифрод ба маънои тавҳид ва ихлос ва калимаи ихлос ба маънои тавҳид ва ифрод. Пас мо ба шумо зикр намудем дар ҳалқаҳои гузашта, ки тавҳид тавҳид номида мешавад ба хотири ин ки дар ин ду рукн вуҷуд дорад: нафӣ ва исбот. Рукни аввал нафӣ, нафӣ яъне ҳақиқати нафӣ чист? Ҳақиқаташ ва асоси нафӣ яъне куфр бар тоғут кардан. Маънои куфр бар тоғут безорӣ ҷустан аз куфр ва аз ширк ва инчунин безорӣ ҷустан аз кофирон аҳли куфр ва аз мушрикон аҳли ширк. Дуввум, севум, душманӣ кардан ба кофирону мушрикон, бад дидани куфру ширк ва такфир кардани кофирону мушрикон. Бубинед, ин ҳақиқати куфр бар тоғут аст. Яъне куфр бар тоғут ба худаш шурутҳо дорад. Муҳаммад ибни Абдулваҳҳоб раҳимааллоҳ 5 шартро зикр намуданд. Эътиқод кардан бар ин ки тамоми маъбудоне ки ба ҷуз Аллоҳ ҳаст ботил аст, тарк кардани тоғутпарастӣ, баъд аз ин безорӣ ҷустан аз куфр ва ширк ва аз кофирону мушрикон ва бад дидани ширк ва куфр ва такфир кардани онҳо ва бад дидану душманӣ кардани куфру кофирон, яъне кофирону мушрикон. Ин рукни аввал нафи аст, яъне нафи ла илаҳа, нафи тавҳид ҳам ҳамин аст. Нафи рукни аввали тавҳид нафи аст ва рукни дуввумаш исбот аст. Калимаи ла илаҳа иллаллоҳ нафию исбот, ла илаҳа нафи, иллаллоҳ исбот. Маънои нафи яъне рад кардани тамоми илоҳони ботил ки инро куфр биттоғут мегӯянд. Куфр биттоғутро мо ба шумо зикр кардем ана аллаон. Ва баъд аз ин мегузарем ба рукни дуввуми исбот. Рукни дуввуми тавҳид исбот. Ҳақиқати исбот чист? Ҳақиқаташ ибодат кардани ягона Аллоҳ, ягона Аллоҳро ибодат намудан ва аз такаббур ва истикбор аз ибодати Аллоҳ даст кашидан ва инчунин аз рӯйгардонӣ аз тоати Аллоҳ, аз имтиноъ кардан, аз ин чизо даст кашидан ва мултазим ба дини Аллоҳ ва шариаташ шудан ва имтисол кардану побарҷо будан дар амрҳои Аллоҳ ва фарзҳои Аллоҳ карда ба бандагонаш. Ин ҳақиқати исбот аст. Пас нафи исбот ҳамин маъноро дорад. Пас бубинед, агар тарккунандаи рукни аввали тавҳид нафи мушрик ба эътибор гирифта шавад, эътибори мушрикӣ дошта бошад, яъне касе ки нафи рукни аввали ла илаҳа иллаллоҳ куфр бар тоғутро тарк кунад мушрик бошад, яъне касе ки куфр бар тоғут надошта бошад ва ихлос надошта бошад дар ибодати Аллоҳ ва ихлосаш ба ибодати ғайри Аллоҳ бошад, агар инро мо кофир гӯем, пас рукни тарккунандаи рукни дуввуми тавҳид ҳам кофир аст, ки ин ибодати чи аст? Касе ки аз ибодати Аллоҳ имтиноъ мекунад, худдорӣ мекунад, аз ибодат кардан рӯй мегардонад, аз тоат кардан рӯй мегардонад, кибр мекунад, рӯй мегардонад ва ягона Аллоҳро парастиш намекунад. Пас баракаллоҳ фикум, ин рукни дуввуми ла илаҳа иллаллоҳ аст. Албатта ба ҳамин ин ҳалқаро ба поён мерасонем ва дар ҳалқаи оянда биизниллаҳ далелҳои ихлосро аз Қуръон ва баъд аз ин далелҳои ихлосро аз суннат ва қавлҳои аҳли уламои аҳли суннат валҷамоатро дар масъалаи ихлос ба шумо